Салом алейкум. Бародарини азиз, ин бародари мо яке аз муаллимҳои пешқадами Тоҷикистон мебошад, ки дар шаҳри Екатеринбург ҳудуди чанд сола хати мо ҳамҷа кор мекунад. Имрӯз каме табаш хира шидааст. Мехоҳӣ ядда сухан барои ҳамин муҳоҷирон мегӯм ки ҳар гапи зоитӣ мегӯянд. Ҳар кас кори хича кунад. ҳамин наметавон кора намефаҳмӣ, чиза накунад. мисол чӣ мо кор як каси як одами ба ақл бо савод дошта боша, ягон гапша ай гапаш бифаҳма, ана вай блогер шава. мисол чӣ шумо таби шуморо чӣ хира кардааст? ба ҷои як камбудие ки дар инҷа мешава унҷа мешава ура биган чома якҷо нохумена. кадом камбудиҳо шумо мақсад таби шуморо хира кард? чӣ наворҳош ба байни шумо? ҳамдигарӣ ҷангу ҷанҷол. ҳамин айб неста тоҷик ҳамин блогер шуда байни ҳамдигаритон ҷангу ҷанҷол кунед. ду кас се кас як ҷо гирифта наметавонед. айбай просто. ютуб ҳаматонро мебаранд? чӣ ҷангу ҷанҷол мекунед? ҳамқа гап гуфтани доштед? айбай просто барои мегӯм ки айбай ҳамин гапҳоро як аз гап фаҳмад мефаҳмад. фақат ҳамин ҷанги ҷанҷолшо ба таби хира хира кард. албатта. тамом дигари чӣ не? не саломат бошед. мале саломат бошед бародари азиз. ин буд бародармо дар шаҳри Екатеринбург.